Салом, устоз. Панда, панда, бихе. Бирафт. Чӣ кор кунем, устоз? Панда бирафт, кия ки ҷанговари аждор мешавад? Мо бояд машқ кардан бигирем ва бовар кунем, ки вақти соат шида ҷанговари аждори асосӣ меояд. Ча кока десай даиҷа? А чихе? Салом, устоз. Ман гуфтам, камтар машқ кунам. Рис кадӣ. Рис не, чие рис? Камтарак ина. Ҳо, рис кам. Ёрдамаште. Тоба кадам. Ай пиштам биқап. Як, ду, се. Раҳмат. Ҳеҷ када нагӯ. Не, марда гури минна. Тамоман. Ту хиёл кардӣ, дая шав ҳама шпагато таҳун менӣ? Салом мегзара барои хели шпагат ва тунистан дар корай дар ҷанг истифода бурдан. Кани парто. Хотираи фақат дасти шикастагии сари пири хун мемонад. Тоқат менӣ, тоқат. Гап нест. Сарш менӣ. Панда, ту тайёрӣ? Айди нарафта. А, мебахшед, ту гуфтӣ тайёрум. Девон нашай, биё як бори дигар. Ай. Ай. То ҳозира дилам сӯхт, панда. Неки басай, диққатимо мебурои, ҷанг сарш минем. Ҳама сада биё. Чӣ? Чӣ? Қадам ба пеш. Барои ғалаба аввал ҷои сис мекӯӣ. Ёфтӣ, баъд азобиш метӣ. Вайле, қувваи худша бар зидди худаш истифода мебарӣ, то ки бас накуна ё ки напартоя. Ҷанговари асосӣ аҳ намепартоя. Ғам нахӯред, манам намепартом, устоз. Агар ба ақл бошад, дигар намебурояд. Вай мебуроя. Вай бас каданӣ нестай, а? Ай помлаку ғалтиданам бас кардани нестай. Ту гуфтӣ, ки ай сӯзанзанӣ ман да беҳтар мешава. Бовар кун, мешава. Ту хиёл менӣ, осона сӯзанзанӣ дар болои қа Руған. Пашм, ман гуфтанӣ будам, пашм. На хокӣ. Ман худам кием, ҷанговарра ба баданаш баҳо метам. Ту мараби. А? Ма дар ҷаим. Нақшаро нигоҳ кӯ як бори дигар. Аҳа, фаҳмидам. Эй, ман мефаҳмам, устои шифу мара ёд доаняя, не ки ҳис мекунӣ, хаёл мекунӣ, ки ай ман халос шиданя. Медонам, ӯ сангдил метова. Ай. Не ки ихе набуд. Таърих нақл мена вақтое, ки устои шифу хурсанд буд. Биё, шӯхӣ накӣ. Бовар кӣ. Не ки то омадани ҳамува. Омадани кия? Мадани Тайлунга. Бесе, дар бораи ӯ гап задан мумкин неста. Чӣ дар иҷа истоданӣ боша, бояд ҳамаша бидонад. Бачо, бачо, беснен, ман ҳамаша медонам. Ваян шогирди шифу буд. Якам ҳаму гузаштагиай ҳилои мақолаи кунфу, баъд ара ришта бурмад, баъд бераҳа шид. Вай на танҳо шогирд буд, вай ранги фарзандаш буд. Шифу ёфта будаш ба ранги фарзандаш калонаш кард. Вақте ки кӯдак ба кунфу чақа шид, ҳамон ҷа ба шифу дарс додана сар кард. Шифу боварш мекард ва гуфт, ки ояндаи хуб дорад. Не ки Тайлунгда гапи холӣ кам буд. Форидаш, ки мақолаи аждаҳоро бигирад. Усто гӯе дид дили сиёҳи Тайлунга, баъд барои ҳамин мақолаи аждаҳоро надодаш. Тайлунг ай ин гап девона шид. Деҳара ҳамаро хона. Баъд соҳибихтиёр рафтанӣ гирифтанӣ буд маъқулаи аждаҳора. Шифу бояд манъ мекард чизе ки сохт, не ки натунист. Шифу ҳами хеле меҳр кардагӣ буд дар Тайлун, ки то ӯ вақта дар ҳеҷ кав хеле меҳр накарда буд. Баъд бемеҳр шид. Акн нав устои Шифу метавона хатои кардагиша ислоҳ куна, не ки дар дасташ ту ғалтидӣ, ғавси беҳудаи бекорӣ, ки ҳамаи чия шӯхӣ ҳисоб менӣ. Падари наълат! Бес, ман гунаҳгорум, сӯзанано туғрӣ задам. Ба фикрам.